ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Хонатеҷа, мардуми ғариб, мардуми сарбаланди тоҷик, ҳамакаса хубен, тинҷен зинда бошен. Ирӯз 8 июни 2024 сол 1121 сомонӣ дар Амонатбонки Тоҷикистон. Навора бо диққат тамошо кунед. Хушомадед ба канали Хонатеҷа. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед бачако. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша, агар дар WhatsApp имо роӣ кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Ёвон, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз ноҳияи Данғара, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Кӯлоб, ин тараф ноҳияи Восе, заминҳои фурӯшӣ ҳастай ноҳияи Данғара. хулас навори зур, бениҳоят хонаҳои арзон навор кунем, тамошо кунед. аз ноҳияи Хуросон ҳам ҳастай. як дона лайк бизанед, дар канали мо подписка кунед, эълона сар мекунем. нафарое ки дар Федератсияи Россия ҳуҷҷат надорен, чи зан чи мард фарқ надорад. Инами бародари мо Шаҳриёр да муроҷиат кунен ки ира тамоми блогерои машҳур реклама мекунанд. Дар шумо я студентский билет мекунад ки шумо метавонед 1 сол озод бигарден. одами боваринокай ба дили пир будроин бинависинша. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки квартираи фурӯшанд. ихтарш дар шаҳри Душанбе 140,000 сомон нарх. ана ҳамин квартира бояд фавран чӣ шавад, савдо шавад. як хонага квартира, яъне ки 3,5 ба 4,5. ҳамин хона 23 метри квадратӣ, об свет дорад без камбудӣ. дар наздикии мактаб, масҷид ҳаст. ҳамин ремонти хона дар ҳолати хуб, ҳолати миёна қарор дорад. ремонти хона хулас бад нест. ана термикс, ана ҳоҷатхона, хулас савдо мешавад. ҳолати миёна, кредит дода намешавад. толка ба сум 140,000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. дӯстон, занг бизанед, маслиҳат карда хонара бигирем. срочна бояд фавран савдо шавад. агар ки нахарем, рӯй кунем бачаҳое ки ака дорӣ, додар дорӣ, ёр бародар дорӣ, рафиқ дорӣ, рӯй ки худо хоҳад иншоалло савдо мешавад, бо беҳтарин кор мешавад. канали Хонатеҷада подписатсия кунед. дар ҳамин навор ҳозир лайк бизанед. бовар дорем ягон хона мошини арзон аз канали мо шумо мегирем иншоалло. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восе, деҳаи Орҷиникез, хоҷа ғалтони пешина. 300,000 сомон нарх. секомната, масоҳат бошад 8 сутих. барои тамос гирифтан рақамҳои +1 992 WhatsApp дорам. гирди хона маҳкам, кухни душевой дар даруни хона ҳай. 2 комнаташ 6 ба 3 ва 5 ба 3, кухни 5 ба 3, дар берунаш кухни ва нонхона ҳам ҳастай. баня, навес, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо евроремонт, чизе ки дар навор дидестем дӯстон. евроремонт кардагӣ бо тамоми чизу чора, аз ҷумла кондитсионер, холодильник, мошинаи ҷомашӯӣ, телевизор ва дигар чизу чораҳо қатъи савдо мешавад. хулас бо тамоми чизои хона мефурӯшем, меган ба нарх 300,000 сомонӣ. ихел бигем алиши вариантам дорад. бо хона дар шаҳри Душанбе боша, алишам мекунем. касоне ки хонара мехаранд 300,000 да просто медроем зиндагӣ мекунем. бачаҳо ҳамин хел омада зиндагӣ мекунем. парда дорад, абой дорад, дари тиреза дорад, и кондитсионер, телевизор чизе дорад. хулас мефурӯшанд. бачаҳо ки войса ҳамҷо бошен, лайкора занед, бигем мо тамошо кардем. иншоалло бачаҳо войса беҳад бисёр менависанд ки хонахар ҳастем, яъне хона случайна меғалта. бачаҳо азиз, срочна фурӯшай, занг занед, бигиренша. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки роимон кардан дар ноҳияи Восе, Савхоз Дуда. мардуми сарбаланди Ёвон ҳамиҷаен, тамошо кунем. масоҳат 6 сутих, хона якхонага, об свет дорад. ана ҳамин ремонт. хоҳишай ҳамаи нафарое ки хона роӣ мекунен, замин, мошин роӣ мекунен, ана ҳамин хели навори фасон карда роӣ кунен. дофа дар каналҳои худмон рекламаш мекунем, дар тикток, инстаграм. иншоалло савдо карда метавонад. масҷид, мактаб, аптека дар наздаш хулас ҳаст. хулоса хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. агар шумо харидори аниқ бошен, биёен айпеш бинен, маслиҳат мекунем. сар як пиёлача худо хоҳад
иншоалло фавран хонамон фурӯшиай мефурӯша мегӯям. бара ман занг занед бачаҳо азиз. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Меҳровар мардани сарбаланди Данғара тамошо кунед. ҳамин наворо маъқул бошад пабрас ки дар амур комментария нависем ки хонатиҷа ба пеш наворо чотка ҳай мо лайка задем. ҳатман нависем ки лайки чандум азади ширинар. се комната масоҳат 8 сотих об свет дорад. инами хонаи барак нархш беҳад қызиқайда 80 000 сомонӣ. ин нарх наметатон нестай акадат сирошна сум дар сорай. барои тамос рақамҳои дастӣ ахираш 22 ёки WhatsApp 31924. мактаб балниса масҷид дора мега. ремонти хона созай ана ҳами хел ҳами састаяни киамардак савдо мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ бо камтар. агар аз номи канали хонатиҷа занг бизананд ягон сум худоха бо кам метавонем меган. 8 сотих 3 комната. панҷум хонаи фурӯшӣ тамошо кунем бачаҳо. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлиги дӯшёна 5 комната 6 сотих замин масоҳат. ӯ тарафҳои боло ноҳияи рӯдакӣ гардиши Ленинград деҳаи Файзоба меганша 550 000 сомон нарх. обсвет дорад. ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 6 сотих масоҳат замин дӯшёна 260 метри квадратӣ иборат буда 4 хонаи 4x4 1 меҳмонхонаи 5x7 хона ҳамом ҳоҷатхона хулас ҳастай. дар ҳар як ошёна 2 калидор 2 балкон балкони 4x11 дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла парник ҷойи обӣ. хулас ки 550 000 бо муомила дорад. алиши вариантора нагуфтам бачако. худотон бо як пешниҳод кунен яке ҳаста ёки иншоалло занг бизанен чахчах карда бигирем ша. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дарвозаи калон задаги гирди хона фонни маҳкам барои зиндагӣ тайёр акак. дар ноҳияи ёбон деҳаи Гулафшон бешкапада қарор дорад. 180 000 сомон нарх. барои тамос гирифтани хона 501 занг мезанен иншоалло маслиҳат мекунем бигирен. гирдаш маҳкам. харидори конкретӣ бошӣ биё бинай пеш мега сар ё пиёлачой чахчах мекунем ҷои савдоша миёем иншоалло арзон карда метиҳем кунам. причина савдо кардан медонем чиай? лечение гирифтан дар кор мега ай худованд ҳеҷ кас бемор нашавад. ба ҳамун хотири беморимон мега мо хонаро бояд фавран фурӯшем. ана нигоҳ кунем фонни гирдаш маҳкам иҷа ҳоҷатхона ина синдухо вардаги модагӣ дарвозаи калон ҳавли сияшка кардагӣ барои чойлоб боз тайёрай. ҳафтум хонаи фурӯшӣ яъне ки замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната 6 сотих замин масоҳат. барои 3 комната яъне ки битона рехта тайёр кардагӣ ҳастанд. дар шаҳри Кӯлоб дар Гулбоғ қарор доштааст. нархша 50 000 сомон меган бо муомилаи хуб мекунанд дӯстон. рақамҳои WhatsApp 918 да занг мезанен маслиҳат мекунен маъқул боша мегирен. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар Гулбоғ масоҳат 6 сотих алишам мешавад. ба ягон астраҷӣ алишам мешавад мега ҳамин замин. хулоси гап дӯстон худотон бо занг бизанен маъқул боша бигирен. канали аслии мо бо номи Савдо ТВ ҳай бачаҳо қариб 28 000 подписка дорем. метавонем дар рӯҷа гузашта бо тамошо кунем. касоне ки канали моро медонад каналоша бага ки мо тамошо мекунем урам. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комната 8 сотих замин масоҳат дорад. ноҳияи Хӯросон. бачакҳои Хӯросон ҳамҷаем нависем ки мо дар ҳамиҷа тамошо кардестем шуморо. сабаби аслии ҳар як ноҳия пурсидан бачаҳо медонем чиай? мо фаҳмем ки оё аз шаҳри Ваҳдат аз ноҳияи Восеъ аз ноҳияи Хӯросон хулас ки ҷойре ки ном мегирем дар комент нависем мегем агар ки бошад боз зиёдтар навор мекунем. мақсади мо иное бачаҳо. нашоти хона 150 000 сомон. ҳавлии фурӯшӣ ноҳияи Хӯросон ҷамоати ҳилолӣ. инами хона коробка
роҳи шоҳроҳ мегӯяд, лави роҳи шоҳроҳ будааст. маълумот пурра ватсапда занг занед. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. ин тарафи клуб мерем ака. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 комната масоат 10 сотих дар шаҳри клуб. ин маҳаллаи ту бошад ёки ягон деҳа бошад ёки ягон район бошад, хулос шаҳри клуб то гуфтагии адрес 150 000 сомон нарх. барои тамос телефоношо 911 занг мезанед. ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 3 дархона бо веранд 10 сотих масоҳат дар шаҳри клуб назди кирпичзавод. хона дар макони ҳамвор қарор дошта аз роҳи калон ҳамагӣ 300 метр роҳ масофа дорад. барои маълумоти бештар бо телефон рақамҳои охираш 2858 занг занед. мо метавонем дар канали Саудо ТВ ва Хона ТЖ хонаҳое ки дар шаҳри клуб тарафҳои восида ҳастанд рафта худомон чо кунем бачаҳо, видеонавор карда реклама кунем. аз тарафҳои дигар дур боша худтон рӯй кунем бачаҳо. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомнатни квартира 6 этаж 40 метри квадратӣ, якум микрорайон, дом 15А, шаҳри Турсунзода, бачакӯи Регар ҳамҷайн. нархаш 175 000 сомонӣ. барои тамос 990 рақамо ахираш 909 ватсап доштааст. метавонед муроҷиат кунед. квартираи фурӯшӣ бо ремонти замонавӣ, евроремонт, пеши мактаби 86, клиникаи Азиза дар пешиш мебошад. хулос бачаҳои азиз, мардуми сарбаланди тоҷик, метавонед занг бизанед. рақамҳои 990 ватсап доштааст. муроҷиат кунед аз номи канали мо Хона ТЖ. бо худо хади агонатон мекунам. ҳозираш ба 175 000 сум нарх. наворое ки Хона ТЖ ва Саудо ТВ мемонад бачаҳо, ҳаракат мекунад ки хонаҳои арзон навор кунад. як та дута ҳастай ба хотири бачаҳое ки хостан мемонем. хонаи 11. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоат 8 сотих замин доштааст. ноҳияи Данғара деҳаи Рахшонзаминда қарор доштааст. ана ҳамин хона бояд фавран савдо шавад. дӯстони азиз, барои тамос ватсап 907 занг бизанед, маслиҳат карда бигиред. нами хонаи зур, ремонти фасони замонавӣ, гирди ҳавлӣ решотка гирифтагӣ, хоб яъне ки назди агарод. инами хона бояд фавран савдо шавад. ҳавли стяжка дарахтои мевадиҳанда дорад. хоб хулоси гап ки хонаҳо ремонтҳои бад надорад, савдо мешавад, фурӯшад. дар ҳол бояд савдо шавад. зангават кард чахчах карда бигирем бачаҳо. замино, мошино, хонаҳо чизе бошад дар шумо ва хоҳем дар канали мо Хона ТЖ ва Саудо ТВ реклама гузорем, дар ватсапи мо дар аввали навори дохил намо мондагем. рӯй кунед, реклама шунем бачаҳо азиз. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоат 6 сотих дар ноҳияи Варзоб, чорбоғи пулоҳаи пӯёнаи хулос ҳамоҷа. 410 000 сомон нарх. ватсапшон ахираш 303. муроҷиат кунед. хона бо ремонт ва манзараи зебо, наздикии терминал ва бозори Шониён. вариантҳои алишӣ ҳам пешниҳод кунед. марҳамат, маслиҳат мекунем. хона ҳавзи 10 тонага дорад, ба бочка дорад. пули гузарондани об минус карда мешавад. савдо мешавад бо нархи 410 000 сомонӣ. занг бизанед бачаҳо, маслиҳат карда бигирем иншоаллоҳ. хулос хонаи зури замонавӣ, ремонти фасон дар ноҳияи Варзоб дар Чорбоғ қарор доштааст. муроҷиат кунед аз номи канали Хона ТЖ. хулоси гап дӯстон, навор тамом мешавад. номеро мондем барои реклама кардан ва қабули дархостҳои шумо. мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунед, мо рекламаш мекунем. ҳарчанд кӯшиш кардем ки аз рӯи комментарияш мо навор кунем, хонаҳои хос шуморо монем, аз кадом минтақаи хосе навор кардем ҳаракат карда. ба хотири пешрафти канали Хона ТЖ лайкҳоро занед, дар канал подписатсия кунед. лайк беҳад камай бачаҳо, ҳаддуши лайк занед, подписатсия кунед. хай бачаҳо,